Петухша мекунӣ? Дона дона ай дилам ғамота чиндан биги, ман мерам ай ту дуртар, ата хандидан биги, дона дона. Ку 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 ку. Малика кишти бобота, садқа мешам чолота. Оё аз рехтани мӯи сари худ нороҳатед? Оё қадпастӣ мушкилии шумост? Оё доғи сафеди рӯй зебогии шуморо мепӯшонад? Ҳалли ин ҳама мушкилиҳои шумо танҳо дар Соф Савдост. Шитобед, нархи дастрас, безарар ва давои дардҳои шумост. Соф Савдо ба сад дард даво. Audio Jungle. Салом алейкум, бачако, салом алейкум, подписчикои канали Тоҷикон Груп. Хуш омадед ба канали мо ва барномаи имрӯзаи мо 10 шаҳр мебошад. Чӣ хеле ки дидесем, дар имрӯза барномаи мо Шон МС, яъне ки акаи Шаҳбоз. Акаи Шаҳбоз, шумо хуш омадед мегӯем ба барномаи шумо ва раҳмат, ки таклифи моро рад накардем. Барномаи мо ном дорад 10 шаҳр. Чӣ хеле ки дар рӯи стол дидесем, ҳунҷада 10 тақчае, дар ҳар кадоми шаҳр Шит. мегирем, иҷро мекунем ва нуқта намонем, ки сари ҳар як қути 20 сомон меистад. Давай. Бале, сар мекунем. Ман тайёрам. Сар кунам? Сар мекунем. Якум. Ба Шаҳриёр занг зада, оиди нархи картошка гап занед. Телефона биёр. Агар Шаҳриёр навардорам, ман бо метавон. Гром ки намемонем. Қатъи ман бисёр хеле гапҳои. Алло. Салом алейкум, ака Шаҳриёр. Шаҳриёрҷон, рӯ парои камера истодагим, телефон громко записмон кардестам, бояд як саволо дутам. Майли, азияза. Ҳамин нархи карточка чанд евра? Карточка наипурс бутуна. Саволам хеле омад, ки карточка чанд сумай? Шаҳриёр апад. Э, ма карточка фурӯшум шумода. Не, ака, мақсад оптом меёри, ту нархам точноша намедоним, мисол савдогарон медонанд ку. Хай, кор ма шогирдома занг зан, ку чанд сум шида карточка. Вале бес қабулам ответ. Эй, я нарх бугу, ки қабул нест, иша сар як қити мара 20 сумӣ метан. Дар ванҷ 7 сум дай, на як бародар я ванҷи қатиба мега 7 сум ай. Ванҷда 7 сумай. Қабул? Тамом, беҳтарин. Тамом, Шаҳриёр, дар амони Худо. Майли, бародар. Табрик мекунем, якум савола ба муваффақият 20 сомон. иҷро кардем. Дальше. Audio Jungle. Чор мисра таронаи ҳиндӣ мехондед. О, бача, ҳиндӣ ма куҷо медонам? Ҳасте ҳасте мери ту ҳасте дилбарҷан назре ҷан ҷанам др. Чорта шид. Бале, бачако, чӣ хеле ки дидесем, акаи Шаҳбоз метавона ҳиндирам хонда ва дальше мерем. Ҷабргадӣ лабргадиро зинда хонед. Ман ҷабргадӣ ча медонам, куплеташа намедонам. Хай, занг мезанем, акаи Наимҷона метавонем ки занг мезанем ва бихонам. Биё, чанда номере наим? Як галам номер дора. Қариб наими соседа занг бизанам. Занг бизанем, гӯ чабргадиро чӣ хеле мехонӣ? Муштарии даъватшава. Намеша куплеташа дига кунем, чабргадиша нимша фриса бизанем. Иша медон чабргади лабргади лабргади лу мега уҷа куплет ку ой дар намечит. Меша. Меша. Ой, ин духтарак омада дар лаби об, чабргади лабргади лабргади лу. Духтарак бисёр нагӯ накун, ки имшаб миём ба хоб, чабргади лабргади лабргади лу. Ой, агар ай ман наша, як умр мерам ай қафо, чабргади лабргади лабргади лу. Ё ки то чашиданияму маззаи лабот, чабргади лабргади лабргади лу. Хай, барномаи Шаҳриёд асос кор Беҳтарин. нест. Бачаҳако, чӣ ки дидесем, акаи Шаҳбоз се шарт иҷро кард ва соҳиби 60 сомон шиданд. 60 сомон. Инак саволи навбатӣ: аз ҳарфи И, Д, О, П як ҷумла созен. Имрӯз додари Олимбек 5-сола шид. Имрӯз додари Олимбек 5-сола шид. Беҳтарин. Audio Jungle. Ва ҳар борига табрик мекунем акаи Шаҳбоз. Чанд та шид? 80 сум шид. Э, бия, 30 та ига савол буте. Осон, осон дай саволо. Ба Мугамбо занг зада гӯед, табатон баланд шудааст. Ман номерои Мугамборо надорам. Айка дорем. Ҳози беста. Шумо да занг занг дошта бошед. Надорам охи. Айна бе Мугамбо буда. Э, нест номерош. Номаш ҳаст. Ман дорам номоша, бигирем. Биё, гап зад. 901. Илҳом ай номаш. Ин номери мара намедонам, вряд ли бардора. Алло, ака Илҳом, сози, хубӣ? Ман шонам, ака. Коро хуба, ака? Ами ада хабар шинидем, гуфтум, я аввол тапирсам, ака, тас пас накеси, хе таб баланд нест? Хай, худо соз боша, ака. Ада хабар шинидем, гуфтум, я аввол тапирсам. Хоб, акаҷон, саломат бошед. Ира мегем, табша пурсидесем, худмон Аҳмада чӣ рӯй кардем? Градусник. На, бе Наимҷон занг задост, бе хати Наим гап занем. Алло? Шаҳбоз, чо кардӣ, брат? Ака Наим, сози, хубӣ? Меша, братҷон, худо Не. ки насонада созам. Шидр барномаи Тоҷикон Груп даем. Короче, задача шид, ки бояд тра занг бизанам, чабргади лабргадира қатил бихонам, ту навардошти, худам фристайл задамаш. Байта ремикс задем. Ту фристайл задӣ? Ам чабргадиш ам куплетоша фристайл задам. Шабргади лабргади лабргади лу. Иҷаша медонум. Ой, чашми ман ба чашми он пари чашм афтод. Диди, айрам афтод. Шабргади лабргади Гади лабргади лу. Шабргади лабргади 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 лу. Ром бошед, батл даи. Батл зести, чӣ кудори акана? О. Пробежка хондиси. Инам як барнома даем, акай Наим, хоб, зинда бошӣ, алоқа даем. Тамом, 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 гап нест. Бале. Хоб, ака, Худо нигаҳбон. Гап нест. Ва шашум шид, акаи Шаҳбоз. Хоб. Ду ҳашт мисра фристайл, чор мисра ошиқӣ, чӣ хелӣ? Чор мисра ошиқӣ. 2.8 мисра фристайл, чор мисра Саволи вай ошиқӣ. Саволи дуюм аюҷада. А, чор мисра ошиқӣ, бо чор давом бош. Чор мисра ошиқӣ, чор мисра дар бораи карантин. Audio Jungle. Салом алейкум, ҷони ман. Имшаба мара набурдак хоб, баро ки ранги ҳар шаба имшабам омадӣ ба ёд. Ёд кардам маззаи лабота, ёд кардам хандаи лабота, ёд кардам ай сари нав қадам мондану нигоҳота. Леки афсӯс, ки дидани ту ози аст мада камтар қин, мара раҳои маҳкам намемона, яъне карантин. Ман метарсам ай саломатии худам, саломатии ту, барои ҳамиқи дурум ай ту, тоқат ки бема ака. Беҳтарин, як қарсак шава. Қарсаки баландтарин. Тақлид аз садои хурӯз? Бале. Петух шам мекунӣ? Ку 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 ку. Ак хурӯз мо дорем, як бор овоз мебурад, қиртиқдар буд хурӯз. Беҳтарин ва Машҳуртарин гапи Қадами Қурбонро гӯед. Сари поворотай. Ҷада савоб ҳамён меояд, ки метавонем, ки чор мисра суруди ҳамин Қадами Қурбона, ҳамун популярный кадомеш ҳаста, бихонем. Популярный чи? Ту худат намедонӣ, баъд ман якҷо будам. Малика каката овардам. Малика кишти бобота, садқа мешам чолота, рақоса какат овардам, и какша биги датат овардам. Абача, сари поворотай. Беҳтарин, ду донаи дига мондагиай. Тақлид аз устод Сангалӣ Мирзо. Ақиқа ин мардако овозе дорам, ба ё тақлидкунӣ қинае. Ман тақлид наметавонам, ба и хидма монанд карда, ки сурудша медонам. Ой, чарху фалаке, мара ба чарх овардӣ, Кӯлобӣ будам, мара ба Балх овардӣ. Кӯлобӣ будам, оби ширин мехӯрдам, саргашта маро ба оби талх овардӣ. Тамомаш. Тамом. Тақлид дам халаса. Чор мисра треки «Дона Дона» Рарика хонед. Audio Jungle. Дона дона, ай дилам ғамота чиндан биги, ман мерам ай ту дуртар, ата хандидан биги. Дона дона калон мешавад, доно мешавад ниҳол, баъд мешавад шамол. Қашатабисо. Короче, ина саволо тамом шид. Бо чӣ? Саволо тамом шид. Ана иҷода ки савол меям, мо бояд байнда савол медодем, ки хай савол додем, гуфтем, ки иҷода дигар чиз ремикс кардеси. Савол ҳамин хелае, ки мо дар як барнома дем, ба фикрам, канали акай Наимҷон буд, шумо гуфтагием, ки бояд дуэт шавад. Бале. Ана ҳамон дуэт мешавад ё ки не? Ҳамин мухлисо ҳуҷҷат кай мекунем? Чӣ намешавад? Баъд кай мешавад? Ну, насиб. Як дуэт бигем, уже шидаги ай почти, бигем ҳам хато намекунем. Рости гап, намедонам, ҳисоби карантин дига студия нарафтем, дига кор хоб кард, братан. Бале, бачако, боз ягон студия почти кор накардесай ва Наим қатъи намешава, мардак овози во дига хел запись мешава. Нашава, маро студия 40 сумаи реп баром бугум, ки биё, братан, бихонем. Мо хай худмон ака сағирои камбағалом, худаш мо мардако заказ показ туй доран, доштан, точнее, то ютубу ки нишонан. Дигар туйгиришонам намефура, ба фикрам. Бале, ҳеҷ чизам рост. Акай Шаҳриёр қатъиан мешавад? Мешава. Шаҳриёр чи ай? Ман хоб дидагӣ будам, қариб мемурдум, Шаҳриёр халосум кард, братан. Метавонӣ ҳамон хова нақл кунӣ? Не, братан, наметонам. Мухлисои Шаҳриёр дору мекашам. Худаш метавона ягон барнома да савол бугу, шон чи хоб, шон мурдаеста буд дар хоб, чи хеле спас аст кардӣ, бугу. Ман худам медонам, чиза нақл кардагӣ будем. Ва беҳтарин, бачаҳако, чихе ки дар комментария хоҳиш карда буданд, акай Шаҳбоз, акай Шаҳбоз гуфтам, мо акай Шаҳбоз овардем ва 10-та задания иҷро карда, соҳиби 100 сомон шудам. Серьёзно сум мегирӣ ё ки тема? Серьёзно. Биёр дар камера, биёр, ман бина. Не, дар камера, пишти камера. Не, бовар накунед, народ, и понтай сумаш. Бахто, акай Наимҷон тоқа дар камера хирсака гирифтагӣ, биромаги рафтагӣ инҷо. Чӣ гирифтагӣ? Хирса, хирса калон, калон. Ман процессор надорем. Ман компютер на, ки компютер компютер надорем. Гап нестам, беҳтарин, як бор дигар раҳмат мегӯем, ки таклиф мо рад накардем. Нашуд барнома, ака, чӣ? Раунд е бридма батлайна омада. Хай, бачако, чӣ хеле ки дидем барномара, приём, приём, овоз аст, аст, приём, приём, барномара дидем. Хай, агар ки сум битан, зур, леки натан, значит, дар сторис ман мегӯм, ки короче, нами канали амиро скриншот мекунам. Понт менависам дар болош, хитон хир кунед, ки сум додагӣ нест, бародар. Аудитория ма ҳамсоза, бисёре одамое ки бибинам, бидонанд. Так что фиреб мекардем. Мефаҳмидагиш бисёре. Ҳа? Одамои мефаҳмидагиш бисёре. Чӣ хел мефаҳмидагӣ, когда ма ту сума бути? Чӣ хел ма тра понт менависам, туҳмат мекунам, ки мисоли гап, та ма қарздор набошӣ, ман метавонам тра туҳмат кунам, биём компютер таварам паноҳӣ? Не, не, конечно, не. Хай, чӣ? Гап нестай, беҳтарин. Ҳазор раҳмати калон як бор дигар, ва ба ҳамин барномаи мо тамом. Зинда бошед.